Спасибо большое. Ассаламу алейкум, дӯстон азиз. Инна лиллаҳи ва инна илайҳи роҷиун. Дар пеши маит ҳастем. Ахтаруша нишона метиҳем. Бародари 27-сола мо қазои илоҳӣ аз дунё гузашт. Як фарзанд дорад, як зан, модар, ду хоҳар. Ҳай чӣ бигӯм, марг зиндагӣ дар дасти Парвардигор аст. Суми ҷамъшудаги шумо дар ҳамин карта, ҳамин модар айналӣ ки то карташон 404,000 шудагӣ аст. Мо ҳамин дасти модари худш меспорем. Ахир ин сум ҳичи нест, аммо як дастгиришо мешавам. Бояд гам мардиш хоҷагӣ надорам. Модар чӣ гуфтани ба мардум? ҳазор раҳмат миннатдорим ҳамада касе ки хайр карда худо хайршо қабул гардон. Парвардигор аввал ба дастгири шумо ташаккур мегӯям ки махни майзи шумо ба ватан мебарам. ҳазор раҳмат. шукроне Парвардигор на 4,000 ҷамъ шуда. аллоҳ сабртан модар. бародари азиз, дар ҳар ҷо бошед, ба хотири худо ҳамчунин дастгири мардуми мусалмон муҳоҷиро бошед. аллоҳ шоҳид ки ин дунё кирои ҳеч наменам. валлоҳ асlan ман ҳам замин бигем чӣ мегӯям, бародаре ки рӯҳ аз баданаш ба ман хости аллоҳ гирифта шудааст, нигаҳ мекунам, хиёл мекунам ман худам хобам. чун ин ҳамин қадар мебинем дарс муна мешавад. дар ҳар ҷо бошед ба ёди худо бошед. фикри падар модар қиёмат ватани азиза кунед, ҳаракат кунед ки гиҷо ба гиҷо набошед, ба ватани худо бикашед. албатта замин замини худо аст. барои хотирҷамъии хеш табор ва модар бояд мо ин маита равон кунем. ҳамин равон кардани мурда 35,000 шид. 35,000 шид. то душанбера 35,000 шид. ма ҳамин ҳоҷи қосим рои карда, аллоҳ баракати яка ҳоҷи қосим ва 40,000 дигар ки билети модарша гирифтан, обши 75,000 ҳам як кардани маит худш тоқа 25 то 35,000. ин сонишрагор ки дурта буд қиматтар шид. мо омадем хатираи туал ин ҳамҷа мегирем бара мақсад равон мекунем. худо раҳмат мағфират кунад, қиёматшо обод кунад. фақат дуо кунед дар ҳаққаш. ая фарзандагимон аст. бале ин ҳамин модаре ки қатишамҷа аст. ки месуда фақат модар ба ҳар ҷо бошад. бибине чӣ ном дошти? Файзимурод? Юнус. Дигар ягон кас Юнус намегӯяд, маит мегӯяд. бибинед ном гум мешавад. баъд як ҳафта аз дили модарашам мебирояд, ай хоҳаршам, ай зани фарзандшам. ҳар ҷо бошем, ба намоз бошем, қиёмати худмон обод кунем. албатта семияра, оилара нигаҳ кардан ин худш фарз аст, аммо ба бӯи оила худмонро фаромӯш накунем. бачаҳо аз ҳамаи чизои ғаш дурӣ биҷӯед. аллоҳ мағфират кунад. раҳмати худо барои хизматотон. амонате ки шумо гузоште, меҳнат кардед, видеоро паҳн кардед, лайк гузоште, комментария хуб кардед. аллоҳ баракат ки ҳамата шукр. ба дасти модар амонати шумо 404,000 супорида шуд. ин сум агар миллионам ҷамъ мешид ҳеч як барои модар, аммо ҳа як дастгирӣ барои ҳамин оилаи камбағал шид. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳ.